Мо мехоҳем исму шарафи меҳмони имрӯзаамонро вирди забон орем. Дар паҳлӯи ман ҳунарманди шинохтаи Суғдзамин, овозхони маъруф, овозхони дӯстдоштаи мардуми азизамон Субҳиддини Раҷабзод. Ассалому алайкум. Хуш омадед. Аз омадани шумо хеле хурсанд ҳастем. Одатан баъзе аз инсонҳо дар давоми, масалан, таҳсил дар мактаб, гӯем, дар чанд мактабҳо таҳсил намуданд, то чору панҷу шаш мактаб таҳсил намуданд. Шумо чӣ? Ман танҳо синфи 9-10-ро дар дигар мактаб, яъне литсей буд, дар литсей таҳсил кардам. Литсей дар он ноҳияи Мастчоҳ, литсей рақами 1 буд. Ман синфи 9-ум ва 10-ум синфро дар он ҷо таҳсил кардам ва синфи 11 боз ба мактаби худам баргаштам, зеро ки рости ҳамсинфонамро ёд кардаму омадаму баъд дар синфи 11 хатми мактабро дар мактаби худам, мактаби ноҳияи Мастчоҳ, мактаби 24 ба итмом расондам. Вазифаи ҳамешагии ман ин аст, ки сарпарасти кулли барномаамонро ба шумо ёдрас намоям, ки ин албатта бонки Имон Интернешнал аст, ки пайваста ба хотири осон намудани мушкилоти молиявии шумо кӯмаки худашро мерасонад. Орзуҳои соли навии худро амалӣ созед. Барои гирифтани қарз то 50 000 сомонӣ дархост гузоред. Имон Интернешнл, дӯсти молиявии шумо. Чӣ, гӯем, хотираҳо ҳаст, масалан, аз овони мактабхонӣ, ки ҳанӯзам, масалан, аз хотиратон намебарояд, ҳанӯзам ба ёдатон меояд, шояд бихандед, шояд ғамгин шавед? Хеле беҳтарин рӯзҳои, рости гап, ҳаёти зиндагии мо буд давраи мактабхонӣ ва чорабиние ки набуд, ки мо дар он чорабинӣ суруд нахонда бошем. Бештари чорабино бо хондани сурудҳо ва бо ҳамсинфон дар рӯзҳои оддихӣ мерафтем ба маёвка, мегуфтанд дар ҷои мо, дамгирӣ ба кӯҳ мебаромадем. Рӯзҳои хотирмон бисёр мондааст дар давраи мактабӣ. Рӯзҳои беҳтарин буд. Саломат бошед, ташаккур. Хуб, барои, гӯем, барои толибилмон, барои омӯзгорон ягон суруд ҳаст дар репертуарҳои шумо умуман? Як суруд буд, ки ман дар давраи мактабӣ онро ба оҳанг даровардагӣ будем ва дар бештари чорабино замзама мекардем барои устодон. Агар мумкин бошад. Марҳамат, чаро ки не. Аввалин суруд барои устодон, ҳамин тавр бошад, гӯш мекунем. Чу модар меҳрубониву муҳаббат чун падар дорӣ, муаллим лафзи ширину забони чу шакар дорӣ, шави хуни ҷигар то кӯдаке дарси адаб гирад, аё эй пири бо тадбир ҳазорон гул писар дорӣ, аё эй пири бо тадбир ҳазорон гул писар дорӣ. Э, саломат бошед. Бигзор устодони арҷманди мо зинда бошанд, саломат бошанд, зеро ки барои пайдо намудани роҳу равиши мо дар зиндагӣ хеле ва хеле саҳмашон назаррас аст. Аз ин хотирам бигзор ба вақти мо ҳамеша зиндаву саломат бошанд. Фарзандонатон мактабрав шуданд ё не? Не, рости, ҳозир хутарак. Чанд фарзанд доред? Масъалаи оилавӣ сирро накушоед. Ҳа, хуб, майли. Ҳоло мактаб намераванд? Не. Қабул, бигзор мактабрав шаванд ва бигзор ки номбардори аҳлу авлодатон бошанд. Хуб, дар олами эҷодиёти шумо чӣ навгониҳо бошанд? Мана чанд мюзик видеоҳои шумо, клипҳои шумо дар пасманзари мо рафта истодааст. Чӣ боз, клипҳои навро интизор шавем, таронаҳои навро интизор шавем? Албатта, чаро ки на. Бисёре ҳозир сурудҳои нав омода кардем, ки худохоҳад рӯзҳои наздик бо видеоклипаш пешкаси бинандагон мегардонем. Консерт, аз консерт дур шудед шумо, чаро? Дар ёдатон бошад, моҳи ноябри 2020 буд. Барномаи консертро бо бахшида ба ёдбуди зодрӯзи ҳофизи зиндаёд шодравон Кароматуллои Қурбон буд, ки як рӯз мондагӣ нанда бо сабабҳои COVID-19 барномаи консертиро манъ карданд. 4 сол изофа шуд, ки барномаи консертӣ намондаем. Пазмон шудем? Рости, сахт пазмон шудам. Ман худам рости пазмони консерт шудам. Э, саломат бошед. Ман умед баро мебандам, ки ҷонибдорони шумо, тарафдорони шумо ҳам пазмони консерти шумо, пазмони баромадҳои шумо шуданд. Ва шумо ки худатон қайд кардед, як рӯз боқӣ монда буд, ки консертро манъ карданд. Касе, масалан, пешакӣ хабардор набуд ё албатта ҳар як барномаи консертӣ бо иҷозатнома рӯи кор меояд? Мо иҷозатро доштем. Ҳама иҷозатро доштем, лекин вақте ки саҳар мо рафтем, ҳама анҷома гирифта рафтему дига дига омодагиро дидем, раққосҳо ки ҳама тайёр буд, саҳна тайёр буд, ҳама дар ҳолати омодабош буд, мардум ҳам билета гирифтагӣ буданд, билет ҳамаш рафтагӣ буд. Саҳар қати рафтем, ки ҳама хел гуфтанд, ки иҷозат нест барои барномаи консертӣ. Ма гуфтам, хай, як рӯз пеш мегуфтанд, мо ҳамақа омодагӣ дидем. Гуфтанд, хай, дига намешад, ягон хел вариант нест. Вақте ки мо ҳама иҷозатро доштем, гашта гирифтан, консертро отказ кардан. Хай, қонун агар гуфтем ҳамин чизро талаб кунад, мо розӣ, ягон чи намегӯем, мо ҳама ғуломи қонунем. Беҳтаре. Хуб, ононе ки чипта харидорӣ карданд барои ворид шудан ба барномаи консерти шумо, изҳори норозигӣ баён накарданд? Бештарашон изҳори норозигӣ баён карданд. Вақте ки хай дар даромади кохи Рӯдакӣ навистанд, ки бо сабабҳои паҳншавии бемории ковид-19 пешгирӣ кардан гуфта ба отказ карданд. Хай, мардумам дигар сухане нагуфтанд. Хай, билетҳоро гашта доданд, мардумро урзуманӣ карда гусел. Ҳолати худатон чӣ гуна буд? Ростӣ, бисёр рӯҳафтода шудем, яки ҳама чи аз насиб аст. Бо ҳамин таваккал ба Худо гуфтем, ана, Худо хоҳад, имсол аку нияти консерт дорам. Леки бисёр диламро аз консерт ба он чӣ гӯям, акун лаҳҷагӣ шавадам, ки дилам монд, дига консерт мондан. Бисёр, рости гап, ранҷидем ҳамчанде, ки хай, Худо ба шукр, имсол, Худо хоҳад, акун барои мухлисон, ки хай, баъзе ҳастанд, ки инсоное ки интизор мешаванд барномаи консертиро, Худо хоҳад, ҳамин сол барномаи як рангини хушрӯи консертиро пешкаш мекунем. Ҳамаи ғаму дарди диле ки буд, дар он ҷо нашуд, Худо хоҳад, ҳамин консерт мебурорем. Яъне ки то рафт дарди дили Субҳиддин зиёд шуда истодааст, чи? Хуб, вақте ки саҳна мебароед, назар мекунед ба мухлисон, чиро мебинед? Ин як хушбахтӣ ҳаст, ки вақте ки санъаткор ба саҳна мебарояду мухлисонашро мебинад, як беҳтарин лаҳзаи ҳаёти инсон аст. Аз ин дида зиёд, масалан, барои санъаткор, ҳунарманд хушбахтӣ нест, ки залба мебароеду ҳама шуморо гуфта омадагии инсон. Ин чиз ҳеҷ вақт барои инсон аз ёдаш фаромӯш намешавад. Ин хел рӯзи беҳтарини хурсандӣ, ба фикрам, дар ҳаёти мо дига набошад. Ба фикрам, барои санъаткор хеле хушбахтӣ, ки ҳам ту саҳна бароиду залатан пур аз мухлис бошад, ҳама шуморо гуфта омадагӣ бошад. Аввалин баромадҳоятон аз баромадҳои имрӯза ягон фарқият дорад барои худатон? Хай кун, инсон сол аз сол пешравӣ мешавад, каме ҳам бошад, ҳаяҷон гум мешавад, лекин ҳаяҷон то ба ҳоле ҳаст. Ҳамин дар маъракаҳоам баромад мекунем, ростӣ, то баранда нома гирифтанам, баъзе мешавад, ки ҳамин нохуна канда ҷудо мекунем аз ҳаяҷона. Ин чиз, ҳаяҷон дар ҳама инсон ҳаст, масалан, дар ҳама. Ман хато намекунам, агар гӯям, ки ҳамаи ҳунарманд ин ҳаяҷонро дорад. Беҳаяҷон намешавад, ба фикрам. Дар суҳбати имрӯзаи мо ҳам суҳбат бошад, ҳам саволу посух бошаду ҳам сурудхонии шумо бошад. Хуб шудааст. Гули якдонаи ман, ҷону ҷононаи ман, кай расад мақдами ту бар дари хонаи ман? Гули якдонаи ман, ҷону ҷононаи ман, кай расад мақдами ту бар дари хонаи ман? Шукри Яздон, ки ба симои ту як гул дорам. Э гул, андар ғами ту ҳаёти булбул дорам. Ёрат ман, зорат ман, масти дидорат ман. Гули якдонаи ман, ҷону ҷононаи ман, кай расад мақдами ту бар дари хонаи ман? Хушхабари соли навӣ аз мағозаи Топмен: акнун тамоми либосҳои моро бо тахфифи аз 30 то 50% харидорӣ карда метавонед. Масалан, ин либоси зимистона нархи пешинаш 1500 сомонӣ. Ғайр аз ин, бахшида ба соли нави милодӣ, мағозаи Топмен барои ҳар як хариди шумо як хушбӯӣ тӯҳфа мекунад. Суроғаи мо: шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Мир. Барои муаррифӣ шудан берун аз Тоҷикистон алон чӣ нокифоягӣ мекунад: вақт ё ин ки маблағ? Вақт дар кор аст ё ин ки маблағ? Вақтам ҳаст, лекин хато накунам, агар санъат талант ҳазор бошадам ки, лекин бемаблағ намешавад, чунки барои реклама, барои муаррифии худи санъаткор маблағ чизи зарурист. Бисёре хай ҳастанд талантдорои мо, ки дар маблағашон нест, масалан, дар шаҳрҳои Россия муҳоҷират кор мекунанд, ман медонам. Хай, лекин то маблағ набошад, агар инсон худашро дар шоу-бизнес, масалан, реклама карда наметавонад, муаррифӣ карда наметавонад. Ку маблағам меистад, лекин вақтам меистад, ягон чиз ба саросимагӣ намешавад. Зинаҳоро якта якта буроед, хелу се чорта хез кара буроед, ҳар якта чиз вақту соату. Лекин аз Худованд умед дорем, ки Худо хоҳад, як рӯз, як вақту соаташ мерасад, ки ҳамин рӯзо ва орзуҳои мо амалӣ мешавад, Худо хоҳад. Лекин то он вақта фақат эҷод кардан дар кор, сурудҳои навбанав, оҳангҳои нав ва оҳангҳое бошад, ки дар дили мардум ҷо шавад, ва оҳангҳое бошад, ки мондагор бошад. Яъне ҳунар, истеъдоди асил ҳам имрӯз ба таблиғот ниёз дорад, яъне ба реклама ниёз дорад, ҳамин тавр? Бале, ман фикр мекунам, ҳама хел, зеро ки ягон кори ҳозир бемаблағ намешавад. Шумо ҳазор истеъдодатон зӯр бошадам ки, лекин барои истеъдодатонро муаррифӣ кардан дар байни мардум барои шумо маблағ дар кор мешавад. Агар рафту истеъдод набошад ҳам, ҳамин бо маблағ ҳамин шӯҳрата ба даст овардан мумкин аст? Масалан, машҳур шудан мумкин аст бе доштани истеъдод, вале ҳаст дар мо маблағи зиёд? Ҳаст ку. Киёро, масалан, мисол оварда метавонем? Ман ростӣ намегӯям, лекин бисёр имрӯз дар шоу-бизнес мо афсӯс мехӯрам, ки ин чиз бисёр аст. Хай, гарчанде ки ман санъати ман зӯр набошадам ки, лекин бисёр аст, ки гӯш кардан ғайриимкон аст, лекин номдор ҳастанд. Ғайриимкон, яъне ҳайфи вақт? Ҳайфи мардуми мо. Лекин ман дар як чиз афсӯс мехӯрам, ки бештари мардуми мо ҳама чиза қабул мекунанд. Аку ба кадом мақсад қабул мекунанд? Бештар дар оинаи нилгун ё ки дар чиз ҳамун инсонҳо мебурод, ҳамун чиза мардум гӯшкараравон қабул мекунад ба худаш. Лекин хай, Худо ба шукр, бештари мардуми мо санъатро мефаҳмад, овоздору беовоз фарқ мекунанд, масалан, ин чизам ҳаст, Худо ба шукр. Лекин афсӯс мехӯрам, ки бисёр аст дар шоу-бизнеси мо, ки маблағ кати баромада, номдор шуда рафтагӣ. Ҳамин шумо гуфта метавонед, ки масалан, бо маблағ 100% машҳур шудан мумкин, 100% ҳамин маблағ бошад, кифоя мешавад, ҳамин? Мешавад. Мешавад, аниқ? Ба назари ман мешавад, ба фикру андешаи ман мешавад. Нобаст аз оне ки вай ки аст, чӣ кора аст, ҳамин бо маблағ машҳур шудан мумкин? Мумкин, ҳам лицош сали саҳназеб бошад. Бештар киёро гӯш мекунед? Ман аз ҳамкасбони худатон аз Хуҷанд киёро гӯш мекунед? Ман рости гӯш мекунам Валиҷон Азизов. Дар вилояти Суғд ё общий Тоҷикистон? Не, аз Хуҷанди бостонӣ. Валиҷон Шодмонро гӯш мекунам, ки бисёр, рост гап, санъаташ маъқул аст. Валиҷон беҳтарин аст, гӯш мекунам ман ва устод Ҳасан Камолро. Рости, тарзи хонданашон кун якта чиз аст, ки то инсон агар ҳамун суруд ба агар баҳра набарад, гӯш намекунад, ё ки чиз кара, гӯш кара, масалан, ягон чиз нагиред ҳамун суруд, масалан, гӯш намекунад ҳар як инсон. Масалан, ман гӯм, ки не, ман фалончи, фалончиро гӯш мекунам, лекин ман вай чиза гӯш кардам, масалан, ягон хел маъқул не, ман вай чиз, масалан, гӯш намекунам ку, масалан, ҳамон сурудашон. Сурудашон қабул. Кие гӯш намекунед? Рости гӯш мекунам ҳамин Валиҷон Азизов. Яъне ҳамин се нафарро назаратон мегирад. Яъне аз ҷиҳати санъат гӯем. Ҳамин тавр? Барои ман маъқул, писанд. Барои шумо маъқул. Барои ман маъқул ҳамон таланташон, овозашон. Ки дигарои ман хеле назарам намегирад ё хеле чиз нею. Ҳамашонро рости гап ҳурмат мекунем. Беҳтарин инсон ҳастанд санъаткори мо. Ҳамашонро иззат ҳурмат. Лекин ягона санъате ки рости гап ман гӯш мекунам санъаташона Валиҷон Азизов, Шодмон Сулаймонӣ, устод Ҳасан Камол. Устод Ҳасани Камол. Беҳтарин. Рафтору кирдори кадом ҳамкасбонатонро бештар меписандед? Барои шумо маъқул аст? Масалан, овозашонро намегӯем, мусиқиву эҷодиёташонро мо ба гуфтаи гапҳо ба эҷодиёташон коре надорем. Яъне рафтору кирдорашон, суҳбаташон бештар аз они кӣ барои шумо писанд аст? Ки мехоҳед бисёр ҳамнишаст шавед, ҳамсуҳбат шавед? Рости санъаткори мо ҳамашон беҳтаринанд. Ман ҳамин бештар инсоное ки масалан меписандам ки якум дараҷа хоксор бошад. Хоб. Ҳамин инсона обрӯш масалан гирем пулу молаш ёки иззату ҳурмату эътибораш ҳамааш барои худаш. Барои худаш. Лекин агар хоксор бошад, ҳамин хоси инсон ин хоксорӣ аст. Бале. Хоксорӣ инсонро мебарад ба боло. Лекин бисёре ҳамкасбон ҳастанд ки ҳамашон инсонои беҳтарин ҳастанд. Ва бо онҳо рости гап хел шиштану суҳбату дӯстию ҳамкорӣ рости гап барои худамам илҳоми дигар хел мебахшад ки масалан эҷод кунему дар қатори ҳамин ҳамкасбону ҳамкорон қафо намонему суҳбат кунем якдигар. Ҳунарманд ҳунармандро гап задан ин хоси ҳунарманд нест. Масалан ғайбаташро кардан ё ки гапашро гуфтан. Зеро ки агар ҳунарманд худаш истеъдод дошта бошад, ба вай масалан намезебад ки дигар ҳунармандро гап занад. Касби мо ҳама хел аст ки масалан ба хондан хел то ҳадди имкон инсон ёд мегирад, лекин ин касби мо, ҳунари мо як чиз аст ки ӯро танҳо Худованд медиҳад. Овозро Худованд надиҳад, ба кадом роҳе ки масалан шумо пеши устозои пеш рафта дарс омӯзедам ки масалан ин ҳунару ин истеъдоду ин овозро намеёбед. Ва ман чунин фикр мекунам ки агар санъаткоре ки худ овоз дошта бошад, санъат дошта бошад, бояд чӣ хел гӯям, гап назанад ягон ҳунарманди дигарро. Масалан ин ганда, ин чиз. Ҳамаи ҳунармандон мо худо ба шукр беҳтаринанд. Кун гарчанде ки савол буд ки масалан киро гӯш мекунед, гарчанде ки ҳамашон беҳтарин инсонанд, ман шояд баъзеашон агар мумкин сахт расад ки хай худаш ки моро гӯш намекардааст, гуфта баъзеш мумкин гӯяд, лекин ман он чизе ки барои худам писанд аст, ҳозира масалан шумо гуфтед ки ҳозира замон ба, ман ҳозир чизе ки барои худам писанд аст ман гӯш мекунам, масалан ҳамин ҳунармандон. Лекин бештари бештар садои шодравон Кароматуллои Қурбон, Аҳмад Зоҳир, ки инҳо нотакрор ҳастанд ва инҳо якта будан мемонанд. Медонам шумо сухан карда истодед, ҳарф зада истодед, аммо ман дар чеҳраи шумо дида истодам ки андаке бошад ҳам ғуборе ҳаст. Нафаре аз қафои шумо гӯё гап зада бошад, нафаре шуморо ба фалонӣ масалан бад карда бошад. Ҳамин гуна суханҳо то гӯши шумо омода мерасанд? Бисёр омода мерасад. Не. Рости ҷош мебиёд ки баъзе соҳибаи маърака ва ганда кардагиашон ҳастанд ки ба он маъное ки масалан вай рейтингаш рейтинги мане. Ман рости дар ин хел суханҳо чӣ гӯям, хурсанд мешавам. Хай мегӯям ки ман як чиз будиам ки аз қафои ман гап мезадиам. Агар ман ҳеҷ чиз намебудам, масалан шояд гап намезадам. Бисёре касо ҳастанд масалан гап мезананд дар қафои ман, лекин ман танҳо Худоро медонаму кори худамро. Ман ба ягонташон рост гап ҷавобам нагардондиам ки масалан шумо ако дар қафои ман гап задед ё ки ту додар аз қафои ман гап задӣ. Ман чизе намегӯям, фақат аз пи эҷоди худам, кори худам. Ман гуфтам ку ман ба ягонташон бахилӣ надорам. Ман ба ягонта ҳунармандои худамо бахилӣ намекунам. Шояд ҷош мебиёд каме таассуб мекунам. Хай мегӯям ку таассубчӣ ба як ҷо мерасаду бахил ба ягон ҷо намерасад. Шояд мерасад ки таассуб мекунам, лекин ман ба ягонташон ростӣ бахилӣ надорам. Ба санъати ягонташон, ба рейтинг мегӯянд, ман ба ягонташ бахилӣ ё ки кор надорам. Худованд ҳама инсонро Дараҷаи худаш ки ризқиша мерасонад. Масалан, ман наметавонам ризқи шуморо гирам, ё ки шумо наметавонед ризқи маро гиред. Ин ҳамаш ризқдиҳанда Худованд аст. Рейтинги худи санъаткор ба худаш маълум аст, ки масалан дар кадом сатҳ аст? Ку баъзе кас рейтинги худашро худаш муқоиса мумкин кунад, лекин ман то ба ҳамин рӯз рости гап худамро ҳеҷ мешуморам. Оле ман ҳеҷ чиз не. Чунки санъаткор агар гӯяд, ки ман як чиз шудам, гӯд, фикр мекунам, ки кораш хато аст. Ҳамин рейтинг, ман рост гап ба бештари ҳунармандаи худамон масалан намешинем дар ягон хел. Баъзе кас гап мегӯд ё ки ош мегӯд, ман рост гап намешинам. Чаро? Хе, характери ман ҳама хел, ман хиёлам ки Вақте ки шумо даъвату таклифро рад мекунед, боз аз хафоятон гап намешавад, ки масалан худашро бо ситора мешуморад, ҳамроҳи мо намешинад? Накр, рости ман ҳаракат мекунам, ки дохил нашавам ба ҳама хел чиз. Бо ҳамкасбонатон ки ҳамнишаст нашед, бо кӣ бештар ҳамнишаст мешавед? Гӯям, ростӣ бовар намекунед. Барои мо шавқ. Бештаре ки рости гап бачаҳо хати мешинем, тамоман дар дигар соҳа ҳастанд, я ҳамашон аз санъат дур ҳастанд. Мешинем ҳамроҳ, масалан, инашон дар соҳаи савдо, инашон, баъзешон суд кор мекунанд, баъзешон адвокат шуда кор мекунанд, баъзешон таксист ҳастанд. Рости ҷои пӯшидаш нест. Бештаре ки мо рости гап мешинем, ҳамашон дар дигар вазифа ё дар дигар кор ҳастанд. Танҳо дар байни онҳо якта ман ҳунарманд ҳастам. Дар он ҷо ғайбати ягон кас намешавад. Ягон касбро, масалан, ягон дигар касб бошандам, ғайбати ҳеҷ кас намешавад. Ҳама дигар як касбу кор омада якҷо шудем, лекин ҳама аз кору фаъолияти якдигар мепурсанд. Як таронаи дигар ҳам дархост кунем, майлаш? Майлаш, ҷонам. Марҳамат, як таронаи дигар аз шумо гӯш мекунем, баъдан мегузарем бозам ба суҳбат. Куҷои нозанини ман, ду чашмонам бароҳи ту бирафтиву кунун хорам, чаро дигар наоӣ ту? Бирафтиву ғами ишқат маро дар хонаи ғам зад, бирафтиву ғами ишқат маро дар хонаи ғам зад. Ба ҳусни рӯи ту зорам, маро дигар нахоҳӣ ту. Дар оғӯши ту мемирам, дар оғӯши ту хоҳам мурд, бидон эй бевафо, ишқи туро то қабр хоҳам бурд. Дар оғӯши ту мемирам. Беҳтарин. Саломат бошед. Нигина Амонқулова дар оғӯши ту мемирам гуфт, шумо чӣ гуфта истодед? Дар оғӯши ту мемирам, дар оғӯши ту хоҳам мурд, бидон эй бевафо, ишқи туро то қабр Саломат хоҳам бошед, беҳтарин. Бинандагони азизу арҷуманд, ҳамон нафароне ки моро ҳамроҳӣ карда истодед, барои тамошо карданатон, барои бо мо буданатон, барои оне ки шумо аз он тарафи экран вақтатонро бо тамошои барномаи мо сарф карда истодед, сипоси бепоён мегӯям. Таъмири хонаи шумо давом дорад. Навбати насб намудани ҷиҳозҳои сантехникӣ омад. Марҳамат ба мағозаи сантехникии «Современный дом». Тамоми чизҳои лозимиатонро аз ин ҷо пайдо карда метавонед. Бояд гӯем, ки ин ҳама истеҳсоли давлати Турсия, Чин, Россия ва Ӯзбекистон буда, сифати хеле баланд дорад. Агар ҳама хариди шумо аз мағозаи мо бошад, пас бурда расонидан, яъне доставка аз мо. Суроғаи мо: шаҳри Хуҷанд, Ҷумъабозор, мағозаи сантехникии «Современный дом». Телефон дар экранҳои шумо.